салом алайкум дӯстони азиз, хушомадед ба шабакаи Ҷадид Про. Чӣ хеле ки дар видеои гузашта ваъда кардем, дар видеои имрӯза тарзи тайёр кардани ин слайдшоуро ба шумо нишон медиҳем. барои ин ба программаи Киномастер медароем. нови проект пахш карда 16:9-ро интихоб мекунем ва аз папкаи мултимедиа суратҳои худро интихоб мекунем. баъди интихоби сурат, слой пахш карда, аз папкаи мултимедиа клипи пештар скачат кардаи худро интихоб мекунем. ссилка барои скачат кардани ин клип дар описанияи видео мебошад. размери клипро ба размери экрани худ мекунем. клипро тамошо мекунем ва ҳамин ки ранги сабз пайдо шуд, пауза мекунем. дар болояш як маротиба пахш карда настройкаи световой ключро фаъол мекунем. дар поён ключовой светро пахш мекунем ва ранги сабзро интихоб мекунем. дар болои суратамон як маротиба пахш карда давомнокиашро то пайдошавии ранги сафед дар клип меорем. ранги сафеди дар клип буда барои мо ҳамчун гузариш аз як сурат ба сурати дигар хизмат мекунад. дар ин ҷо бошад ҳаракати аввал ва охири расмро интихоб мекунем. ва ин настройкаҳоро ба боқимонда суратҳоямон низ қабул мекунем. баъдан мусиқии дар клип бударо хомӯш карда аз папкаи аудио ба худ мусиқии дилхоҳро интихоб мекунем. ва мебинем ки ҳамаи ин чӣ гуна намоён мешавад. баъдан слой пахш мекунем ва аз мултимедиа видеое ки дар он ҳар гуна навиштаҷот ҳаст дохил мекунем.
ва размерашро ба размери видеои худ карда ва настройкаи блендингро фаъол карда скринро пахш мекунед. видеои ин навиштаҷотро аз ссилкаи дар описание буда метавонед дастрас кунед. барои зеботар намоён шудани видеои худ ин амалҳоро анҷом медиҳем. баъди ба пуррагӣ аз назар гузаронидан видеои худро сахнаид мекунем. дӯстони азиз, агар видео ба шумо маъқул шуда бошад, хоҳишмандем лайк монед, ба канали мо обуна шавед, моро дастгирӣ кунед ва боқӣ дар паноҳи худо то видеоҳои оянда саломату сарбаланд бошед.